ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастае ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинаи гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба мо рекунем. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинаи мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳаста бадрон ВАЗ 21099 ҳаста ки мошинои советский молодежни соли барои шуш 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекард. моторош простой 1.6 литр, коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. балонои мошин средня 4 диска дорад. ҳуҷҷатам мега дорад, неки нагуфтад чахане ки ҳуҷҷат мега точно дорад. магнитофонамаш кор мекунад. мошин мега дар ҳолати хуби техникаи бадурази мошин хелай дасти як одам намегаштагасай. инам хел сасия мега мошин мега нахадоай. хай суратҳои мошин камтарака бадур, неки мошин мега бекам будия. хайнам хеле чихеле ки дар сурат идистен. срочно мега мефурӯшад бо нархи 8000 сомонӣ. бо арзонам мешавад. ин мошин дар шаҳри Конибудом қарор дорад. 8000 сомонӣ. номерои Тоҷикистон ва номерои расияшон, дар ин номерои расияшон WhatsApp пайваст доранд. одамони харидори аниқ бошанд мега бо арзонтар кардан метавонад мегад срочно сумдар кунад. марҳамат дар WhatsAppшон нависед ёки дар рақамҳои Тоҷикистоншон занг занед. дар ноҳияи Конибудом 8000 сомонӣ ВАЗ 21099. аз шумо хоҳиш ки лайкотон нагузоред ва силикаи навори моро дар WhatsApp имо чизе дорен, силикаша подлисаш кунед. ди мошини фурӯшии навбатӣ ҳаста бадрон Mercedes-Benz C-класса ки сечкаи сафед соли барои шуш 1996 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. моторош 1.8 литр, коробкаш механика, саистани мошин мегад нахаду беҳтарин. мошин мегад объёмни кадаги ҳаста 4 диска дорад. 4 балонои нав ҳаста. салоншам тоза, электропакет, мошин мегад нахаду. дигар маълумотои пурраша мегад тариқи телефон мегад гап мезанем. нархи мошин мегад 38000 сомонӣ ҳаста. бо савдо ҳам мешавад. дар назди капоти мошин одамони харидор мега аз пеш омада бинанд. кузуфи мошин мега объёмни кадаги ҳаста. 1.8 литри простой. инам хел састени 96 сол бадон азиз сечкаи сафед. ин мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад. 38000 сомонӣ. марҳамат срочно мегад бо арзонтара мекунем. агар шумо дар баъдон хамхали мошини фурӯшии хона, замин, квартира инам хали дошта бошед барои фурӯхтан, сурат маълумотам шароит кунед. мо дар видеои оянда рангини мошино фурӯшта мегузорем. бозам такор шава лайкотон нагузоред ва силикаи навори моро дар WhatsApp имо чизе дорен подлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ ҳаста бадрон Toyota Corolla ҳаста ки дубайский светои сафед сайсени беҳтарин соли барои шуш 2008 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекард. моторош 1.6 литри простой, коробкаш автомата, сайстани мошин мегад бениҳоят тоза. мошин мега ягом расход надорад. 4 балон пачка, 4 диска, электропакет, кондитсионер. мошин бениҳоят тоза мегад. сайстани вагони ҳамин дуруни шаҳрдагаштага чихеле ки дар ҳамин навор дидасед мошин чихел тоза кай. нархи мошин мега 78000 сомонӣ ҳаста. бо савдо ҳам мешавад. аз пеш омада бинен муомила када метием. ин мошин дар шаҳри душанбе пойтахт 78000 сомонӣ. 2008 сол Toyota Corolla дубайский. рақамҳо мегафоншон ҳаста. одамони харидор метавонед аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотҳои пурраша гирен. агар шумо ягон мошини хари дигар хел боша баъд дар комментари нависед ки чӣ хел марка мехаред, мо мошинаи гуфтаги шуморо ҷудо карда албатта пешкаштон мекунем. чорум мошини фурӯшӣ ҳаста бадрон Daewoo Legacy ҳаста ки соли барои шуш 1997 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекард. моторош 1.8 литр, коробкаш механика, мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. ҳолати мошин мега назурай на безеба. ҳолати мошин мега миёнай нахадуай. мошин мега яксола ҳуҷҷат дорад. аккумулятори пачка мега 4 диска, 4 балонои 50% дорад. аккумулятор ҳуҷҷат ҳамаш нав ҳаста мегад кадагиай. ҳолати мошин миёна неки нахаду. як краскаш мекунед тамом дига мануш 100%. нархи мошин 6500 сомонӣ ҳаста ки бо муомила мекунад. ин мошин дар ноҳияи Данғара қарор дорад. 6500 сомонӣ. Daewoo Legacy 97 сол. чихеле ки шумо дар комментари хоҳиш кардем ки арзонша ёбем.
اینا باری شما ارزونک در نویه دنقره مرامت میتونید زنگ زنید. پنجم ماشین فروشی نوبتی است بادران باید تگه است مرسدس بنز سه کلاس که سچکا سالی برای شش 1995 سالی که بنزین گاز هردش کار میکند موتورش یک 8 لیتر коробкаш механикай سایستن ماشین میگه نخدوای دراش بدون خیر روشن است الکتریک پاکت ندارد 4 کالپاک 4 تا 70% سالنش هم توزیع ماگنیتوفون سریبریست سوید ماشین میگه نخدوات 95 سال مرسدس بنز سه کلاس سچکا нархи мошин мега 33000 сомонӣ аст бо арзон савдо мекунем мошин харои аниқ боша мега аз пеш капоти мошин арзон қадар метия мега срошна тоқа сум накунай ин мошин дар шаҳри душанбе пойтахт хароб дорад номерош номерои мегафон аст кадоми шумо мехарен маромад тамос кунем лайкотон нагузоред ва ссилкаи навори моро дар ватсап имо чӣ дорен падлисаш кунем. ماشین فروشی نوبتی است بادران دایو نکسی است که سویتوی سفید سالی برای شش 1994 سالی که بنزین گاز هردش کار میکند موتورش یک 5 لیتر коробкаш механикай سیستم ماشین میگه نخدو گازی ماشین میگه پریرودنی میگه حجتش میگه هست یک ساله سالش هم توزه الکتریک پاکتش کار میکند ماشین میگه 100% میگه همونجوش 100% کم بودی ندارد خیر چی معلومات دادم و گفتم 4 دیسک 4 بالونه 80% دارد این ماشین هم در شهر کنیبودم ناحیه کنیبودم قرار دارد نرخ ماشین 10000 سومانی با یگان چی معامله میکنن یگان معلوماتش اگر کم بودی باشه نفهمیده باشه در رقم‌های TCL که مگافونشون نفسه از همین رقم‌ها میتونن پورا معلوماتش گیرین دوستان عزیز اگر شما در خالی ماشین فروشی مبادا باشد که خانه زمین کوارتیر نمخالی میتونید شما مخالی صورتش گرفته قطعی معلوماتش نرخ نو نمراتون همش نایسته بکنیم در ویدیو آینده اینم خیلی اعلام ده میگذاریم لایک را گذارید و نوارا پدیسش کنید. هفتم ماشین فروشی است بادران واز 2106 است که سویتوی سفید سالی برای 6 2001 سالی که بنزین گاز هردش کار میکرد موتورش خیلی پراستو یک 6 لیتر коробкаш механикай سایستانی ماشین میگد نخدوای واز 2106 سایستانی خوبه 4 تا دیسک های молодежный 4 баллоны 70% салонш ҳам тоза машин мегад нахада хай камбудиша нагуфтиян агар камбудиша хӯй фаҳмидан бо айсоибшон пурсида мегирен срошна мегад сум дар кора мефурӯшад бо нархи 10000 сомонӣ бо арзонтара мешавад ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад 10000 сомонӣ дар назди капоти мошин бо муомила мекунанд 2001 сол бензин газ кор мекунад ҳамаш 100% маърамат рақамҳои TCL-шон нависагаса аз ҳамин рақамҳо бештари маълумотро занг зада гиред. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст дӯстони азиз Toyota Corolla 1 аст ки соли барои 6 2001 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад мотораш мега хеле экономия прасто 1 литр коробкаш автоматай сайстани мошин мега беҳтарин хай камбудиша нагуфтан мошин кондитсионер электропакет 4 диска 4 баллоны 70% номеро транзит радной краска сафед мотораш хеле экономия ки 1 литр ҳамин хеле прасто ки дӯстони азиз кам экономия бениҳоят хуба мега соҳибшон коробкаш автомат яки мошин нагуфтан ки дубай ки америка ки дар 2003 сол Toyota Corolla 1 нархи мошин мега 45000 сомонӣ аст бо савдо ҳам мешавад ин мошинам дар шаҳри душанбе пойтахт қарор дорад 45000 сомонӣ дар шаҳри душанбе номери телефоншон мегафон аст дӯстони азиз агар шумо харидор ки бошад маърамат рақамҳошон навистагӣ метавонед бештар маълумотша гиред. мошини фурӯшӣ аст навбати бардро Opel Astra J аст ки дар кузофи караван ҳам хеле светои сурх соли барои 1998 соле ки сӯзишвуриш бензини хӯли аст мотораш прасто 1.6 литр коробкаш механикай сайстани мошин мега нахаду Opel Astra J универсал дар кузофи караван чихеле ки дар сурат дидисен мошин мега нахаду аст ҳамаҷош кор мекунад хай маълумотои пурра ва аниқтарша аз рақамҳои поёмада мегирен нархи мошин мега 35000 сомонӣ аст ба телефон савдо намешавад одамони харидор бошанд ай назди капоти мошин ягонче муомила мекунанд 35000 сомонӣ ин мошин дар шаҳри хуҷанди бостонӣ қарор дорад агар шумо харидори аниқ бошед рақамҳои инашам TCL аст кор мекунад метавонед аз ҳамин рақамҳо дигар маълумотша гирен одамое ки намехеранд мегӯянд ради интерес мегӯянд нороҳат накунанд. мошини фурӯшӣ аст бардро Hyundai Starex аст ки Hyundai Starex неки коробкаш мегӯянд автомата бадон азиз газ кати соли барои 2000 соле ки сӯзишвуриш газа объем мотор 3 литр коробкаш мегӯянд автоматай соҳибшон ҳамин хеле гуфта бардони азиз
اینم ما گفتگی نیستیم. یعنی Hyundai Access коробкаш автомат 4 диска 4 балонаи 60%, свети родной серебрист, электропакет ва газкати. Мошин мекард нахада аст мусофиркаш Hyundai Access ки хеле як дона сурат дошта. Сроша мегад тоқа сум дар кора мефурӯшад бо нархи 30,000 сомонӣ. бо агар харидори аниқ боша мегад биён аз пеш бинанд муомила карда метем. ин мошин дар Регар шаҳри Турсунзода қарор дорад. номери телефоншон TCL аст 30,000 сомонӣ 2000 сол автомат моторош 3 литр газ кати. хоб марҳамат дигар маълумот чагир агар ки шумо давонхали мошинаи боркаш хона замин мошинаи майда бошад барои фурӯхтан инам хес сурат маълумотро рӯй фурӯшта эълонда мегузорем. мошини фурӯшӣ аст ба дрон Land Rover Sport аст ки соли бароишаш 2005 сол ки сутфуриш дизел моторош 2.9 литр коробкаш механика сайстани мошин мегад нахадвар. Land Rover Sport ба дрон аз ине ки пеша ранги солҳои 2008-2007 кардагиянд 2005 ки солоша нав кардаги ҳастанд яки як дона сурат дошта сроша мегад мефурӯшад бо нархи 48,000 сомонӣ. нашуд арзон кардаша ягон чиз гуфтанд ки ин мошин дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. ин шаҳри Хуҷанд дохил мешавад, тарафи шаҳри Хуҷанд мешавад, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. мошин мегад нахадо мегад Land Rover 2005 сол неки пеши мошина ранги 2008-7 амихел кардиянд. рақамҳои TCL шон аст кадоми шумо агар харидори конкретна бошед агар ки ҳамин мошин савдо шудагӣ набошад метавонед шумо савдо карда гиред. ин мошине ки территорияи Хуҷанда қарор дорад. маълумот лайкора гузоред ва навора подлисаш кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дрон бояд таги аст Toyota Corolla аст ки светои сафед соли бароишаш 2009 сол ки бензин газ ардаш кор мекард моторош 1.5 литр коробкаш механика сайстани мошин мегад нахаду электропакет кондиционер 4 диска 4 балонаи 60% дорад. мошин мегад тоқа сумкати фурӯхта мешавад. ба телефон умуман савдо намешавад. мошинаи харидор ай назди капот. фақат шумо дар адреси мошина меган рафта аз пеш бинен савдо мекунед. ба телефон меган умуман илтимос карда савдо накунед. нархи мошин 16,000 сомонӣ аст. дар назди капот бо ягон сом муомилаи нархи мошин арзон ки 2009 сол 16,000 сомонӣ. ин мошинам дар шаҳри Душанбе пойтахт қарор дорад. одами коргара яъне ки одамоне ки ради интерес меган нороҳат накунанд. ина Toyota Corolla арзонак агар харидори конкрет набошед рақамҳо мегафоншон аст дигар маълумотша гиред. агар шумо дӯстони азизам хали мошинаи фурӯшии майда мошинаи боркаш хона замин квартира гов мол трактор чизе ки барои фурӯхтан набошад мошинаи боркаша хонаи заминаи лабои намуд техника сурат маълумот чарага мо фурӯшта мемонем. хоб ин буд 12 мошини фурӯшии мо то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.